ассалому алайкум бародарон ва тамоми канали самбоити Екатеринбург. Айни ҳол мо қарор дорем дар пеши яке аз ҳофизҳои шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон акай Қобилҷони Зарифи ба фикрам Зариф ба фикрам хато накунем. мо мехоҳем ки табрику таманнои худро акай Қобилҷон нисбати мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон, нисбати бародарони ғарибе ки дар шаҳри ғариб ҳастанд ва тамоми мардуми тамошобинони ҳамин канал мехоҳем ки чӣ кунем. саломат бошед. ман аз самими қалб тамоми ҳамватанои азиза, тамоми мардуми Тоҷикистони азизи зебоя ба наврӯзи байналмилалӣ табрик мегӯм. онҳое ки дар мусофират ҳастанд, онҳоям табрик мегӯм. наврӯз муборак бошад. наврӯз наврӯзи тоҷикон аст. наврӯз шуду шукӯҳи дигар омад. ҳусни ду ҷаҳон ба мулки тоҷик омад. пирони кӯҳан дуои наврӯзӣ диҳед, файзу баракат ба хонаю даромад. наврӯзатон муборак. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. устоди азиз, худованд нигаҳбон шуморо. майр, согъул бош.